Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ духтарҷоно, бо шумо ҳастам ман, марҳабо. Так соҳиби ҳамин канал. Чӣ ки ба ҳамагон маълумай ё ин ки ба ҳамагон маълум нестай, намедонам. Хайр, ман шумода мекунам, дар компания Фабери кор мекунам. Так имрӯз ман мехоҳам ки камтарак абзорчия кунам дар бораи закази гирифтагӣ. Духтарҷоно, бисёриҳо савол метавонанд ки апай марҳабо, шумо чӣ хеле кремҳоро истифода мебарен, чӣ хеле ухаживать мекунед пӯсти рӯтонда? Хеле саволоне мешавад. Хай. Так, ман намегӯям, ки акиҷа пӯсти рӯи ман идеале, ягон чия. Хай. Бас ин соли худам ҳастай. Хеле. Так шуд духтарҷоно, ман давно чӣ накарда будам, абзор накарда будам, чизо гирифтагӣ. Ман ҳозир мехоҳам ки камтарак шумода абзор кунам. Як абзорча. Так, ман чӣ хел ухаживать мекунам пӯсти рӯмда? Чӣ хел кремҳоро ман истифода мебарам? Аввал духтарҷоно, ман креми лифтинг аз компания Фабери истифода мебурдам. Лифтинг яъне ки таъсириш бо бештар мераса, тезтар мераса. Так, маржинора нест мекуна, рура цвеча хушбу мекуна, подтягивать мекуна, таранг мекуна. Агар ночное дневное истифода барем, бо рутун бо хушбутар мешавад. Ман ҳам ночное, ҳам дневное истифода мебурдам. Так, баъд барои таги чашм боша, айнаи так пачи истифода мебарам. Пачи барои таги чашмай. Гидрогелевый пачи аз компания Фабери. 6 дона дора, 6 хеле пачи дора, таги чашмда мемонӣ. Як моҳта мебарад, як рӯза як маротиба 15-20 минут мемонӣ. Барами таги чашма нест мекуна, сиёҳи таги чашма мегира. Так, маршинора нест мекуна, взгляда хушро мекуна, ҷавон мекуна бениҳоят. Так, ҳозир боша духтарҷоно, маро ҳавас мекард аз серияи Риноваж аз компания Фабери заказ кунам. Барои духтарако бисёр ҳам заказ кардан, таъриф кардан, заказ мекунанд, таъриф мекунанд ки бениҳоят чизи намзида ка марҳабо ёрдам мекунанд. Хадамони баъд ба хулоса омадам ки заказ кунам духтарҷоно. Так, ҳозир ман шуморо мефаҳмонам ки мо чӣ хел мисол бояд ки пӯсти рӯмонда ухаживать кунем. Аввал мо бояд ки айчиса кунем. Ман ами серияро полни гирифтам духтарҷоно. Так, инаи духтарако крем гел для умывания. Пеша крем кардан духтарҷоно, аввал бояд ки мо рӯмона бошӯем тоза кунем. Барои крем кардан рӯмона мо тайёр мекунем, сар мекунем аз шустан. Мешӯем тоза мекунем, гелай чизи дошта бошем ё ки пенка, ина ман ай серия крем гелай. Мешӯем рӯма тоза мекунам, баъд пастай рӯра шустан мисол хоқ мекунем. Так, тоника истифода мебарем, тоника истифода мебарем, рӯмонда мешакем, полни тоза мекунем, ҳама тарафа мешакем. Так, барои таъсири крем нағзтар шидан обязательно бояд ки мо тоник истифода барем духтарако. Баъди вай бояд ки мо севороткаро истифода барем духтарҷоно. Севоротка барои витамин додан пӯсти рӯда. Не севоротка и серия бисёр хушроида, бисёр нағза севороткаш. Так, севоротка бисёр мо намекунем. Як капелка як параи румон, як капелка як параи румон мекунем. Мешакем полни румонда распределяем мекунем, ҳамаи румонда хушро. Так, баъд духтарҷоно, мо крема истифода мебарем. Не крем дневной шай, крем дневной шай, рӯза мо крем дневной истифода мебарем, рӯзона полни румонда мешакем, хушро. Тамом. И боша барои гардана духтарҷоно, барои декольте, барои пеши бар, мисол сини сол бирова пӯчала мешавад, пӯсти мо бихоҳем нахоҳем. Барои бояд мо ухаживать кунем ки мо мисол даро пир нашавем, да? Пӯсти баданмон, пӯсти рӯмон хушро беста. Агар мо ухаживать кунем, бо метавонем ки чанд сола бо хеле ҷавону зебо, рӯмон бо тароват зебо бошад, бомонам хеле. Баъд барои гардан истифода мебарем. Намак гирифтагиам гардан, мисол таги мана подбородоки дуюм штоб нашавад. Инам хел. Баъд шабда боша духтарҷоно, бо шабда ҳама меро мекунем, бо хеле бо румона мешӯем, бо тоник мекунем, бо севоротка мекунем, баъд ночнойша мекунем. Ночной крем архитектор ай компания Риноваж. Нежный хушро аст ки ман когда дидам духтарако. Аҷоиб як структураи хушро дора, ҳам бӯи нежный хушро дора. Инам хел. хушро аст ки рамис метанада. Так, инам хел духтарако. Баъд иш боша барои таги чашмай. Инаш боша барои таги чашм духтарҷоно. Таги чашмда мекунем. Так, барои чашмда болода. Так, таги чашм маршиноша нест мекуна, сиёҳия нест мекуна, варама нест мекуна, взгляда хушро мекуна. Инам хел духтарҷоно. марҳамат, шумо метавонед ки заказ кунед. Дар рақамҳои дар болои экран будагӣ дар ватсапи ман нависед. Иншоалло ки чиз дар кортон боша, ман шуморо равон мекунам. Дастафа тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон, Россия ҳама ҷо дорем. Савдо мекунем, арзон мекунам бо. Инам хел духтарако. мо ҳамаи чӣ дорем дар компания Фабери. 10,000 намуди маҳсулото дорем. Духи, крему, барои доғи рӯра нест кардан, барои маршинора нест кардан, шампуно, гели для душа, дезодоранто. Так, витамино дорем духтарҷоно, ҳамата витамино барои барқарор кардани саломатӣ. Мисол мо бояд ки занҳо пеши ҳама фикри саломатӣ худмонда бошем духтарҷоно. Ай ҳамата фикри худмона бикунем, саломатиёмона барқарор кунем. баъди ҳастай дар компания Фабери ки мисол саломатӣ моро барқарор мекунад. Барои меъда дардни ҳастай, гурда дард, так, касалиҳои қанд,
барои зрение, барои асаб, барои именно барои касали занона, касалиҳои мардона, барои кӯдако, барои ҳама мисол ҳастада витаминҳо духтарҷоно. дӯстони азиз, на танҳо духтаро бародаро метавонем ки заказ кунем, дар рақамҳои дар бои экран будагӣ нависем, иншоалло ки мо шумода равон мекунем. агар духтарҷоно шумо кор карданӣ бошед, ҳамроҳи мо хоҳем кор кардан дар Faberlic, бо наста мешавад ки шумо автоматически 20% маҳсулоти Faberlic арзон мешаванд. баъд оҳиста оҳиста ки мисол харид кардан гирифтем бо 26% арзон мешава, баъд 50% мешава, 70% мешава. ҳамеша шумо метавонед ки арзон барои хонаихтона харид кунед. маҳсулотҳои мо ҳамаш нархи дастрас доранд. дар таркибшон мисол чизҳое ки барои мусалмоно запрещёнияи нестай, ҳамаш сертификати ҳалол доранд. инами хел мисол ҳам мисол маош мегирен, ҳам барои хонаихтона харид мекунед, саломатитон барқарор мекунед, зебогитона мисол аз даст наметем барқарор мекунед. якҷояшда кор мекунем ва якҷоя ба иншоалло ки ба қуллаҳои баланди Faberlic, ба қуллаҳои баланди зиндагӣ чӣ харид мекунанд мерасем. занги шуморо интизорам бонуони азиз. бисёри мардҳо занг мезананд, мегӯянд ки апай марҳабо, барои чӣ кор фақат барои занҳо буда, мо мардҳо чӣ гуноҳ дорем? бовар кунед бародарои азиз, шумо ягон гуноҳ надорем, лекин ман чанд нафари мардоро бародароро регистратсия кардагим, лекин кор кардагӣ нестанд. барои ҳамин лучше фикр кардам ки ман фақат дар командам занҳо қатъи кор мекунам, занҳоро мегирам. занҳоро регистратсия мекунем, мисол мо қачон кор мекунем, агар бихоҳам баъд мисол шавҳарошона регистратсия мекунам, бародарошона регистратсия мекунам, падарошона касе бихоҳам. кор фақат барои занҳо нест. дар Faberlic ҳама кор карда метавонад, зану мард, лекин дар команда ман фақат занҳоро мегирам. бехафагӣ мардҳо шумо метавонед фақат заказ кунед барои худтона, барои аҳли оилатона. мисол мисли ҳар вақта ҳазор раҳмат мекунам аз фурсат истифода бурда клиентҳои худмда ки бисёр бародаро аз мо заказ мекунанд. ҳазорон раҳмати Аллоҳ шумода ки моро дастгирӣ мекунед, аз мо заказ мекунед, боварӣ мекунед. иншоалло ки бо ҳам хеле ҳамкорӣ давом метем. ба ҳамаи шумо тавсияти хонобудӣ ва дар куҷое ки бошен барои кору комёбиҳо таманно дорам. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад.